Topmuzon.net. Марги соҳибдил ҷаҳонеро далели кулфат аст. Шамъ чун хомӯш гардад, доғи маҳфил мешавад. Ман намегӯям, ки ӯ аз дори дунё рафтааст. Ҷои ӯ дар дида буд, акнун ба дилҳо рафтааст. Рафтам ба сари қабри шаҳаншоҳи Яман, ӯ даст бароварду ба ман дод кафан. Гуфто, ки аз ин саховатам айб накун, аз моли ҷаҳон ҳамин расидааст ба ман. Ба қабристон гузар кардам каму беш, бидидам қабри давлатманду дарвеш. На дарвеш бекафан хок аст дар гӯр, на давлатманд мурдааст аз кафан беш. Ин қофилаи умр аҷаб мегузарад, дарёб даме, ки бо тараб мегузарад. Соқӣ, ғами фардои қиёмат чӣ хӯрӣ? Пеш ор пиёларо, шаб мегузарад. Мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ. Эй ҳеҷ, зи баҳри ҳеҷ бар ҳеҷ мапеч. Донӣ, ки зи одамӣ чӣ мемонаду бас, меҳр асту муҳаббат асту боқӣ ҳама ҳеҷ. Ин кӯза чу ман ошиқи зоре будааст, дар банди сари зулфи нигоре будааст. Ин дасте, ки дар гардани ӯ мебинӣ, дастест, ки бар гардани ёре будааст. Шаби ид асту гургон мебаранд меш, ду зулфатро ҳамоил кун, биё пеш. Агар ҳамсояҳо аз ту бипурсанд, бигӯ: назри Худо додам ба дарвеш. Дар шаҳри шумо панира тар мефурӯшанд, золим духтарон бӯса ба зар мефурӯшанд. Бар хок равад муфлисию нодорӣ, ҳамсоя манам, ҷои дигар мефурӯшанд. Бо бонги сагон, шукр, қаландар нашудем, ҳангоси харон шунидаву хар нашудем. Будем зи баски ғарқа дар хуни ҷигар, об аз сари мо гузашту мо тар нашудем. Мо аз он дилсӯхтагонем, ки зи кас кина надорем. Як шаҳр пур аз душману як дӯст надорем. Шароби талх наменӯшем, вале мастона мегардем. Либоси кӯҳна мепӯшем, вале мардона мегардем. Гуселам мекунӣ хомӯш, хомӯш, панаҳ бидода чашмони тари худ. Фидои чашмҳои интизорат, назодӣ охирам танҳо бари худ. Кунун вақти сафар шуд, модари ман, бароям мепазӣ ту тӯшаи роҳ. Чу ахгар тоб дорӣ, сӯз дорӣ, ки дар нон гармии худро гузорӣ. Бедор шаве дил, ки ҷаҳон мегузарад, вин мояи умр ройгон мегузарад. Дар манзили тан махусбу ғофил манишин, каз манзили умр корвон мегузарад. Хуршеди сепеҳри безаволӣ ишқ аст, мурғи чамани хуҷастафолӣ ишқ аст. Ишқ он набувад, ки ҳамчу булбул нолӣ, ҳар гаҳ ки бимириву нанолӣ ишқ аст. Зиҳи марде, ки дар дил ғам нагирад, зиҳи чашме, ки ҳаргиз нам нагирад. Ба ҳар як хонаву дар тӯй бошад, илоҳӣ ҳеҷ кас мотам нагирад. Бе рӯи ту хуршеди ҷаҳонсӯз мабод, ҳам бе ту чароғи оламафрӯз мабод. Бо васли ту кас чу ман бадомӯз мабод, рӯзе ки туро набинам, он рӯз мабод. Бо дода қаноат куну бо дод бизӣ, дар банди такаллуф машав, озод бизӣ. Дар беҳзи худе назар макун, ғусса махӯр, дар камзи худе назар куну шод бизӣ. Онон ки кӯҳан буванду онон ки наванд, ҳар як пайи якдигар якояк бираванд. Ин мулки ҷаҳон ба кас намонад ҷовид, рафтанду равему боз оянду раванд. Пеш аз ману ту лайлу наҳоре будааст, гарданда фалак бар сари коре будааст. Зинҳор қадам ба хок оҳиста ниҳӣ, кон мардумаки чашми нигоре будааст. Саъдиё, марди накӯном намирад ҳаргиз, мурда онест, ки номаш ба накӯӣ набаранд. Баъд аз вафот турбати мо дар замин маҷӯй, мазори мо дар синаҳои мардуми ориф аст. Барои меҳнати мо якта қарсак занетон, якта лабханд кунетон, ҳамроҳи мо хонетон. Ёбетон. Агар мухлис нашудем, ҳақорат накунетон.